Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Назми шумо дуруст ми? Наз, раҳмат. Шумо амин хато накунам бачама дадоште? Нафаҳмидам. Ҳамин хато накунам шумо якта бачама дадоште мега? Тоба тоба гӯед, шарм намедорем рӯзи рӯшама тӯҳмат карам ва якта бачама дадоштааст. Ман хато намекунам, шумо ҳаққони бачама дадош. Занакам ҳама мешавад, шарм намедорид ми? Ман сев шарм медорам, ман дурӯғ намегӯям ку ҳаққони бачама дадош шумо. Э, шарм дорид, ихе нагӯед. Ман оили худамай, бачаҳои худамай, ман умуман ихе гап назанед. Равид, хезид, равид. Як бор гӯш кунед, шумоя фамилиятон Юсупов ми? Ҳа? Хусравҷона номатон? Ҳа? Ҳа, ман хато намекунам, шумо бачама дадош гуфтосиям ку. Ой, ман гӯш кунед, гап наздан ва худ наравид, фаҳмидид ми? Бачама дадоштааст. Ман шумои ман намешиносам, ман шумо вообще рестагимам не, ман бехе гапои назанед. Э, шумо чизе ман ба мерасид ки? Шумо гуфтосид ку, шумо бачама дадош ёдатон ба не гуфта. Э, гӯш кунед, ман муаллима, роҳбари синфи бачатон. Ашаҷо писари шумо ми? Ҳа. Чӯ дарс ба ном досиям? Ва касал ва справка мебарад. Ҳамихе гӯед, не, ман роҳбари синфаш гӯед, бачама дадош мегӯед, дилам ҳар куҷо барад, хато кардам.